Биё эй хоҳарам, бар ҳақ назар кун, зи ҷурму маъсият доим ҳазар кун. Раҳи хушбахтиро бо лутфи Аллоҳ, шавӣ аз нақшаи иблис огоҳ. Худо пӯшидагиро дӯст дорад, вале шайтон либос аз тан барорад. Бало овард бар Ҳаввову Одам, шуданд урёну шарманда ба якдам. Ту бояд арзиши худро бидонӣ, Худо ҳозир ба ошкору ниҳонӣ. Худоро банда шав то розӣ гардад, вагарна зиндагият бозӣ гардад. Ту зебоии хеш бар ғайр пӯшон, барои шавҳар вале озоду хандон. Басе ғоратгари номусу мол аст, басе инсон басират чун шағол аст. Ҳаёву иффати ту қимати туст, на ин бозича будан қисмати туст. Ту зебои ҷавони пок бошӣ, ба чашми душманонат хок бошӣ. Бидон ки дузди номус дар камин аст, басе пайравзи шайтони лаъин аст. Ту насли баъдро тақдир созӣ, макун бо худ ва насли баъд бозӣ. Зи Марьям дарс гир аз порсоӣ, ба сони Осия ёби раҳоӣ. Хадиҷа, Фотима ин чор сарвар, зани дигар намебошад баробар. Ба дунболи ризои ҳақ таоло, намуда фатҳ тамоми қуллаҳоро. Худо пушту паноҳи туст хоҳар, агар Қуръону суннат гашт раҳбар. Дуои мо бувад хушбахтии ту, зи ҳақ осон шавад ҳар сахтии ту. Ҳама мо ахтарони осмонем, ҳама тақдирсозони замонем. Агар арзиши гавҳарро надонем, ба зиллат зири нангу ормонем. Биё эй хоҳарам, бар ҳақ назар кун, зи ҷурму маъсият доим ҳазар кун. Раҳи хушбахтиро бо лутфи Аллоҳ, шавӣ аз нақшаи иблис огоҳ. Воқеан, мисраҳое ки дар боло шунидем, барои он хоҳароне ки имрӯзҳо дар сомонаҳои интернетӣ худшон реклама кардаву он 100 кило, 200 килограмм краскаҳоро молида, номуси инсонии худро фаромӯш карда, чӣ хеле ки хоҳанд расм паҳн мекунанд, дар бораи чунин занҳо аст. Ва ногуфта намонад, ки банда фақат хонандаи ин шеър ҳастам. Як бародар бо тариқи сомонаи Ватсап ба мо ин мисраҳоро равон кард ва хостем, ки ба самъи шумо расонем. Хоҳарон олиқадр, чуне ки дар ин мисраҳо шунидем, ояндаи ҳар яке мову шумо аз худи мову шумо вобаста аст. Яъне чӣ хеле ки рафтор кунем, мувофиқи ҳамон Худованди мутаол боз рӯзи ҳосили онро медиҳад. Зеро гандум корем, гандум мегирем, ҷав корем, ҷав. Барои ҳамин аз шумоён эҳтиромона, бародарона хоҳиш мекунем, ки аз он паҳн кардани расмҳои худу аз он худро краска карда барои мардум реклама кардан каме бошад ҳам астағфируллоҳ гӯянд. Шумо зан ҳастед, шумо номуси хонадон, шумо модари фарзандон. Пас ба ҳурмати Худованд он номуси мусалмонии худрову номуси инсонии худро барои ин ду-се сум краскаҳо шуда нафурӯшен. Зеро ҳар амал, ҳар коре ки мо бо шумо мекунем, чуне ки дар ин мисраҳо низ шуниден, рӯзе мукофоти худро дорад. Ту зебоии хеш бар ғайр пӯшон, барои шавҳар вале озоду хандон. Басе ғоратгари номусу мол аст, басе инсон басират чун шағол аст. Шоир мега: эй хоҳар, эй зан, зебогии худро аз мардум пинҳон нигаҳ дор ва барои шавҳар ҳар чӣ қадре ки метавонӣ зебо кун, оро бидеҳ, то ки муҳаббат байни шумо мустаҳкам бошад. Пас ба ҳурмати Худованд, бар оне ки он инсонҳое ки ба сурати инсон чун чағол рафтор мекунанд, ба васвас наафтанд, то низ аз он худро оро дода дар кӯча сайругашт кардан астағфируллоҳ гӯй. Зеро чуноне ки гуфтем, зан ин номуси хонадон, модари фарзандон, дуогӯи он фарзандон. Имрӯз ки ту чунин рафтор мекунӣ, фардо фарзандон аз он аҳли манозили ту дар ҳаққи ту чӣ мешунаванд? Пас ба ҳурмати Худованд дар оила меҳру муҳаббати байни ҳамдигарро мустаҳкам кунену аз худро оро дода байни мардум реклама кардан астағфируллоҳ гӯем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракат. Бо эҳтиром, дӯсту бародари шумо Умеди Раҳмат. Худованди мутаол ёру мададгори ҳар яке мо шумо бод. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد، على جميع الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين.